муҳориба дар вазни сабук байни ситораи нави UFC Пэдди Пимблет бо рекорди 23 ва ветерани UFC Дрю Добер бо рекорди 26-11 дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 6 май дар турнири UFC 288 баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворо оғоз мекунем. хабари беҳтарин барои подписчикони канали Паҳлавон. ҳиҷомаи бепул барои шумо. агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занен, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари UFC Майкл Чендлер чемпиони вазни худ Ислам Махачевро таъриф кард. ислам чемпиони мост. ман шодам ки ғалабаҳои ӯро мебинам. фикр мекунам ки ӯ боз чанд ғалабаи дигар ба даст меорад. як вақт мо ҳамамон ӯро ҷиддӣ қабул намекардем, чунки рӯйхати ғалабаҳои ӯ сус буд. ӯ сазовори муҳорибаи унвонӣ набуд, аммо ӯ баромад ва Дэн Хукерро шикаст дод ва баъд Чарлз Оливераро шикаст дод ва ҳамин гуна Махачев нишон дод ки ӯ чемпиони мост ва мо бояд ки ин чизро қабул кунем. ман мехостам ки гӯштини амрикои худро зидди греплинги доғистонӣ ӯ санҷон, аммо ман медонам ки барои ин кор ман бояд якчанд ғалаба ба даст биёрам ва исбот кунам ки ман сазовори чунин муҳорибаем, гуфтааст Чендлер. бале дӯстон, вақте Ислам бори аввал ба Майкл Чендлер визов дода буд, Чендлер гуфт ки ӯ ҳатто намедонад ки Ислам Махачев кист. аммо баъди оне ки Ислам Оливераро шикаст дод, Чендлер худаш интервю дода гуфт ки ӯ хато кард вақте ки Исламро ҷиддӣ қабул намекард ва гуфт ки акнун ман Исламро эҳтиром мекунам ва ӯро ҳамчун чемпион қабул мекунам. дӯстон, гапу чап оиди капелницаи Ислам Махачев ҳоло ҳам рафта истодааст ва шаби гузашта якчанд корҳои муҳим рух дод. яке аз мураббиҳои Александр Волконовский гуфт ки онҳо маълумот пайдо карданд ки дастаи Ислам Махачев капелница истифода бурданд ва ӯ ин хабарро ба ҳамаи даста расонд. аммо ба ҳама огоҳӣ карда гуфт ки тамоман далел надоранд. барои ҳамин ин суханҳоро дар ягон ҷо гуфтан дар кор нест. аммо Дэн Хукер худро ба даст гирифта натавонист ва дар Твиттер ин чизро овоза кард. аммо ман тамоман далел надорам. аз ҳамин сабаб ба монанди Хукер баромада эълон карданӣ нестам. ман медонам ки дар ҳуҷраи онҳо капелница буд ва аз дастаи Ислам ду кас баромад карданд. Ислам Махачев ва Зубайра Тухугов ва мо намедонем ки кадоме аз онҳо капелницаро истифода бурдааст. барои ҳамин ман ба ҳамаи дастаамон гуфтам ки то далел пайдо накунем, дар ягон ҷо ин чизро нагӯем. аммо Хукер худро ба даст гирифта натавонист ва дар Твиттер ин суханҳоро навишт, гуфтааст Юджин. ва дӯстон, баъди ин суханҳои мураббии Волконовский, журналисти машҳури ESPN Бред Акамото қарор баровард ки ба ташкилоти UFC ва ба ширкати USADA муроҷиат кунад ва аз онҳо маълумот гирад ки ҳамин корро кардан мумкин ҳаст ё не, ва ба ӯ ҷавоб доданд. биён суханҳои Акамоторо гӯш мекунем. ман барои ҳамаи корро аниқ кардан муроҷиат кардам ва ана ба ман чӣ ҷавоб доданд. агар ки ба ҷангвар дараги дасташ аз 100 мг зиёд монанд, ин вайрон кардани қоидаҳо нест, аммо ба шарте ки ин корро мутахассиси литсензиядор мекунад, ҳатто дар ҳолате ки ҷангвар дар вақти вазнкамкунӣ беқувват мешавад. агар оддӣ карда гӯем капелницаро дар ҳолати бад шудани саломатӣ аз ҳисоби вазнкамкунӣ истифода мебаранд ва ин чиз дар ҳақиқат қонунӣ аст, агар ки ин корро худи врач кунад, навиштааст Акамото. ва дӯстон, бо ин суханҳои Бред Акамото кор ба анҷом нарасид ва худи Ислам Махачев муроҷиат карда гуфт ки шахсоне ки ӯро тӯҳмат карданд бояд ки ҷавоб диҳанд ва ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. барои чунин айбдор кардан шумо бояд ки ҷавоб диҳед, навиштааст Махачев. ва дӯстон, агар ки Дэн Хукер ин суханҳои худро исбот карда натавонад, ӯро ҷазои вазнин интизор аст. агар ки дастаи Ислам нисбати ӯ шикоят кунанд ва Хукер далел пайдо карда натавонад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳоятонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.